Assalomu alaykum. Salom. Xush omaded ba No'erash. Salomat bошед. Нури дида тоҷи сару. Salomat bошед. Salomat bошед. Xushvaqt bошед. барои миннатдорӣ пешихдат будам. аз номи ҳамаи модарои ноҳияи Рашт ки моро дар рӯзи сахтӣ дастгирӣ кардем. мо умеде надоштем ки хунаҳои ҳозиразамон да медроем. Хонахтан зарар меовард? албатта ҳама миннатдорем. мо сокинони ноҳияи Рашт миннатдории худро бас шумо мерасонем ки ҳамеша дастгирӣ менӣ. илоҳо садсолат кунад. ба сари мо пиронсолону маъюбону бе касон соябони сари мо бошед. доим дунё давлатдор бошӣ. Саломат бошед. илоҳи умри дурозӣ бо баракат биҳ. ҳар як инсон қадри хича худаш бидонад. дар қадри ту садқада хоки подсад. хуш омадӣ. нури дида тоҷ сар. шеъриёта нигоҳ мекунам, модарам ба ёдам меояд. пеши назарам хизмате ки модар мекунад. падарам бузург аст, қиблагоҳ ҳисоб мешавад, лекин модар бисёр азиз аст. инсонам ба дунё меорад. агар модар намешид мо набудем. ҳазор раҳмат ба он модаре ки чиқед модара таваллуд ҳурмат кард. намекунад. ба ин воя расм. саломат. якҷоҳан ташаккур. хуш омадӣ ба Ноҳияи Рашт. саломат бошед. хушвақт бошед. кор кардаӣ, заҳмат кашидаӣ, маълум аст. саломат. якҷоҳан